мавзӯе ки ҳоло шумо тамошо мекунед ин қисми дуюми мавзӯи гузашта аст. шахсоне ки қисми якумро надидаанд ба силкаи дар зери видео буда зер карда тамошо кунед. кормандони ФБР ва комиссияи махсус барои аниқ кардани сабаби садама ба кофтукоп шурӯъ карданд. вақте ки кормандони ФБР ҷои ҳодисаро аз назар гузаронданд, тахмин карданд ки ин ҳодиса тасодуфан рух надодааст. дар ин ҳодиса кадом ҷинояткоре ва ё кадом террористе даст дорад, яъне ки самолётро қасдан таркондаанд. лётчикҳои самолёти дигаре ки таркишро дар ҳаво дида ба диспетчерҳо хабар дода буданд, тасдиқ карданд ки таркиш яку якбора рух додааст. лекин шоҳидоне ки аз замин ҳодисаро дида буданд, онҳо тасдиқ карда гуфтанд, пеш аз таркидани самолёт чизе ба монанди ракета аз замин парида ба самолёт зад. баъдан боз 250 нафар ин ҳолатро тасдиқ карданд. яъне ки дар умум 258 нафар ба ФБР шоҳидӣ дода гуфтанд ки самолётро ракета зада таркондааст. ҳатто 2 нафар аз шоҳидон парвоз кардани ракетаро расм гирифтаанд. ФБР расмҳои гирифтаи шоҳидонро ба санҷиш равон карда, тафтишоти ҳодисаро бисёр ҷиддӣ гирифтанд. баъдан дар расонаҳои хабариву сайтҳои интернетӣ хабаре паҳн шуд ки самолётро киштиҳои ҳарбии худи амрико бо ракета зада таркондаанд. тамоми чархболҳо ва киштиҳои ҳарбие ки дар он ҳудуд қарор доштанд, ҳамаи онҳоро кормандони ФБР тафтиш карда ба хулосае омаданд ки он шаби таркиши самолёт ягон ракета аз киштиҳо ба ҳаво сар дода нашудааст. ҳамчунон расмҳое ки шоҳидон ба ФБР пешниҳод карда буданд, он расмҳоро ҳам гуфтанд ки баъди таркиши самолёт гирифта шудааст. он дуде ки дар расм нишон дода шудааст, дудест ки баъди таркиш пайдо шудааст. хулоса ФБР таркиши самолётро ба воситаи ракета рад карда гуфт ки самолётро ракета натаркондааст ва киштиҳои ҳарбии амрико ба ин ҳодиса ягон алоқамандӣ надоранд. рӯз то рӯз тафтишоти ин ҳодиса барои ФБРу шахсони мутасаддӣ душвор шуда, тафтишотро ба гумроҳӣ мебурд. вадалазҳо сандуқи сиёҳи самолёт, яъне чорни ящикро давоми 7 рӯз дар таги об кофтанд. шахсоне ки намедонанд сандуқи сиёҳ чист, ҳоло ман ба шумо мефаҳмонам. сандуқи сиёҳ, яъне чорни ящик, ин дастгоҳе аст ки дар ҳама намуди самолётҳо вуҷуд дорад. вазифаи ин дастгоҳ сабт кардани овози лётчикҳо, ҳаракати самолёт ва ҳодисаҳое ки дар даруни самолёт рух медиҳад. хулоса баъди 7 рӯзи кофтукоп, вадалазҳо сандуқи сиёҳро аз таги об ёфт мекунанд. барои тафтиш ва гӯш кардани овози лётчикҳо, сандуқи сиёҳро ба лабораторияи санҷишӣ равона мекунанд. лентаи сандуқи сиёҳро ба дастгоҳи гӯшкунанда монда, экспертҳо овози лётчикҳоро гӯш мекунанд. TWA-800, произведите левый разворот, курс 0,50 и набирайте высоту. Левый разворот, курс 0,50, набор высоты. Все переговоры летчиков и информация самописцев тщательно анализируются. Специалисты внимательно прослушивают последние секунды записи в надежде узнать причины внезапной гибели самолета. Поднимаюсь на 4600. Но на времени 8 часов 31 минута 12 секунд запись внезапно обрывается. лекин мутаассифона сабти овоз ногаҳон гум мешавад. сандуқи сиёҳ овози лётчикҳоро то вақти таркиш сабт накардааст. хулоса маълумотҳои сандуқи сиёҳ ба ФБРу экспертҳо ягон натиҷаи хуб намедиҳад. экспертҳо ягон маълумоти муҳимро аз сабти сандуқи сиёҳ ёфт карда наметавонанд. вақте ки аз сабти сандуқи сиёҳ ягон чиз намеёбанд, кормандони ФБР қисмҳои порашудаи самолётро ба лабораторияи махсус барои санҷиши боруд, яъне порх, равона мекунанд. агар сода карда гӯем, бомба ба воситаи боруд, яъне порх метаркад.
мақсади ба санҷиш равон кардани қисмҳои порашудаи самолёт дар он буд ки агар ки дар даруни самолёт бомба таркида бошад ё ин ки самолётро ба воситаи ракета зада тарконда бошанд, нишонаҳои боруд яъне порх дар қисмҳои порашудаи самолёт мемонад. аз ҳамин сабаб қисмҳои порашудаи самолётро ба санҷиш равона мекунанд. баъди санҷишҳои тӯлонӣ кормандони лаборатория тасдиқ карданд ки дар таркиби оҳанпораҳои самолёт як намуди моддаи номаълуми тарканда вуҷуд дорад. Были обнаружены микроскопические фрагменты неизвестного взрывчатого вещества, имеющие отношение к рейсу 800 компании TWA. фебер бо ин хулосаи лаборатория ба кофтукоби нав шурӯъ мекунад, то ин ки фаҳмад дар даруни самолёт бомба таркидааст ё ин ки ба ҳар ҳол самолётро ракета зада таркондааст. барои тасдиқ кардани таркиши бомба, фебер таърихи самолётро ва парвозҳову мусофирони ӯро тафтиш мекунад. дар вақти тафтиш маълум мешавад ки як моҳ пеш аз рух додани ин ҳодиса кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҳамин самолётро барои озмоиши сагҳои хизматӣ ба иҷора гирифтаанд ва он моддаи таркандае ки аз таркиби оҳанпораҳои самолёт ёфт кардаанд, онро кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҳангоми озмоиши сагҳо махсус ба даруни самолёт рехтаанд, то ин ки ёфт кардани маводҳои таркандаро сагҳо омӯзанд. яъне ки кормандони ҳифзи ҳуқуқ самолётро ба иҷора гирифтанд, сагҳои худро озмоиш гузаронданд ва боз самолётро тоза карда ба соҳибаш баргардонданд. он озмоише ки кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар даруни самолёт гузаронданд, ягон алоқамандие ба таркиши самолёт надорад, чунки онҳо миқдори ками маводи таркандаро истифода бурда ва боз даруни самолётро хуб тоза карда ба соҳибаш баргардонданд. бар зами ин фебер боз аниқ мекунад ки он моддаи таркандае ки дар лаборатория ёфт шуд қувваи чунин таркишро надорад. хулоса то ин ҷо ба фебер танҳо як чиз маълум шуд: самолётро на бомба таркондааст ва на ракета. сабаби таркиши самолёт ва марги 230 нафар кӣ шудааст ва ё чӣ шудааст то ҳол намедонанд. кормандони фебер дигар намедонистанд барои аниқ кардани сабаби таркиши самолёт чӣ кор кунанд ва куҷоро кобанд. баъдан кормандони фебер, экспертҳо ва шахсони мутасаддӣ ба хулосае меоянд ки ин самолёти таркидаро аз қисмҳои порашудааш аз нав созанд. тамоми қисмҳои порашудаи самолётро ҷамъ оварда, ки шумораи он қисмҳо зиёда аз 1 миллион дона буданд, дар давоми 6 моҳ ҳамаи он қисмҳоро дар ҷойҳои худ гузошта, самолётро аз нав месозанд. баъди барқарор кардани қисмҳои порашудаи самолёт, экспертҳо аз куҷо сар задани таркишро кофтукоб мекунанд. вақте ки гирду атрофи самолётро бо диққат аз назар гузаронданд, диданд ки таркиш аз даруни баки самолёт сар задааст. лекин чӣ гуна метавонад баки самолёт ба таркиш ояд? албатта ки барои оташ задани сӯзишворӣ оташ лозим аст. дар даруни бак аз куҷо оташ пайдо шудааст? бар зами ин сӯзишвории самолёт дар ҳолати озод бо оташ дар намегирад. барои аниқ кардани ин ҳолат экспертҳо санҷиш мегузаронанд. сӯзишвории самолётро дар як зарф рехта ва ба даруни зарф оташ мепартоянд, лекин сӯзишворӣ дар намегирад. аммо чӣ гуна сӯзишвории даруни бак оташ гирифта таркидааст? ба ҳар ҳол экспертҳо манбаи оташро кофтукоб мекунанд, яъне ки оташ дар даруни бак аз куҷо пайдо шудааст. баъди тафтиши симҳои электрикӣ мебинанд ки симе ки ба дачки сӯзишворӣ пайванд шудааст рӯйпӯш надорад. агар сода карда гӯем, ин ҳамон датчике ҳаст ки шумо дар даруни мошинҳоятон миқдори сӯзишвориро назорат мекунед. сими ҳамон датчик дар ин самолёт берӯйпӯш будааст ва ин ҳолат метавонад расиши кӯтоҳ яъне замыканиро ба амал биёрад. барои фаҳмидани он ки ин сим замыканӣ додааст ё не, экспертҳо боз сабти сандуқи сиёҳро гӯш мекунанд. дар вақти гӯш кардани сабт, экспертҳо як ҳолати бисёр муҳимро ёфт мекунанд. таваҷҷӯҳ кунед ба сабти овоз. Прослушивая запись, участники расследования слышат нечто такое, что привлекает их внимание. Перед обрывом записи слышны 2 короткие паузы. Каждый из них длится 2 микросекунды.
ин ду фосилае ки дар байни сабти овоз вуҷуд дорад тасдиқ мекунад ки дар даруни самолёт расиши кӯтоҳ яъне замыкане рух додааст, аммо чунин замыкани хурд наметавонад таркишро ба амал биёрад. чӣ хеле ки мо дар боло гуфта гузаштем, экспертҳо санҷиш гузаронда нишон доданд ки сӯзишвории самолёт дар ҳолати озод оташ намегирад. аз ин хулоса мебарояд ки дар ин ҷо боз кадом сабаби махфӣ истодааст. барои ёфт кардани он сабаби махфии таркиш, экспертҳо кофткобро давом дода, дар вақти кофткоб як ҳолати бисёр оддиро ба назар мегиранд. чӣ хеле ки шумо дар қисми якуми ин мавзӯъ дида будед, самолёт давоми 1 соат мусофиреро интизор буд. баъдан маълум шуд ки он мусофир дар даруни самолёт қарор дорад. ҳангоми интизории самолёт системаи хунукидиҳанда яъне кондитсионер кор карда истода буд. вақте ки кондитсионер дар ҳолати исти самолёт кор мекунад, муҳаррикҳо ва тамоми турбаҳои кондитсионер бисёр гарм мешаванд. ҳамаи турбаҳои калони кондитсионер ва муҳаррикҳои ӯ дар таги баки сӯзишвории самолёт қарор доранд. вақте ки турбаҳо ва муҳаррикҳои кондитсионер гарм мешаванд, албатта ки сӯзишвории даруни бакро ҳам гарм мекунанд. экспертҳо ҳисоб карда ба хулосае меоянд ки муҳаррик ва турбаҳои кондитсионер сӯзишвории даруни бакро метавонанд то 50 дараҷа гарм кунанд. дар ин ҷо чунин савол пайдо мешавад: агар сӯзишвории самолёт гарм шуд, оташ мегирад? барои ҷавоби ин савол экспертҳо боз як санҷиши дигар мегузаронанд. чӣ хеле ки дар санҷиши гузашта шумо дида будед, сӯзишвории самолёт дар ҳолати муқаррарӣ оташ намегирад. дар санҷиши дуюм экспертҳо сӯзишвории самолётро дар як зарф рехта, болои зарфро ба мисли баг маҳкам мекунанд ва сӯзишвориро то 50 дараҷа гарм карда оташ мезананд. хулосаи ин санҷиш чӣ мешавад? худатон бинед. қувваи ин гуна таркиш метавонад ҳама намуди самолётро пора-пора кунад. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба сабаби асосии ин ҳодиса. «12 дақиқа то садама. самолёт суръати даркориро гирифта ба ҳаво парвоз мекунад. системаи хунукидиҳанда яъне кондитсионер дар вақти интизории самолёт мусофиронро салқин карда, аммо сӯзишвории даруни багро то 50 дараҷа гарм карда буд. аз сабабе ки сими датчики даруни баг берӯйпӯш буд, симҳо бо якдигар бархӯрда расиши кӯтоҳ яъне замыканиро ба амал меоранд. дар натиҷаи замыканӣ сӯзишвории гарм оташ гирифта, баки самолёт метаркад. баъди 4 сонияи таркиш, қисми пеши самолёт аз танаи самолёт ҷудо шуда ба замин меафтад. қисми қафои самолёт суръат гирифта ба боло меравад. ана дар ҳамин ҳолат шоҳидон расм гирифтаанд. баъди якчанд сония қисми қафоии самолёт суръати худро гум карда ба даруни об меафтад. акнун шумо тасаввур кунед, як замыкани хурд тавонист як самолёти калонро пора-пора кунад ва 230 нафари дигарро ба ҳалокат расонад. дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, обуна шудану лайк монданро фаромӯш накунед. чорная дыра, яъне сурохи сиёҳ чия ва чӣ сирҳоя ба худаш пинҳон мекунад. биёед мефаҳмем. ситораи калоне ки тамоми сӯзишвория сарф кардагиай метавонад ба як намуди материя аз ҳад наздик шава, ки барои пайдоиши ин қисмати каҷшудаи коинот зарур мебошад.